салом мухлисони беҳтарини дунё, ғалаба дар камно идома меёбад. Он чӣ ки маълум шуд, дар дастаи Сетиен Месси гол намезанад. Кори ӯ аз ин баъд пас додан аст, то ки дигарҳо гол зананд. Ба ҳар роҳ капитани Барса вазифаи худро иҷро мекунад. Як чизи дигар ки боиси нигаронӣ аст, дар майдони боҳашамати худ Барселона танҳо 2 гол мезанад. Тамом. Аслан бояд на камтар аз 5 гол занад. Хулоса, дар ин видео дар бораи бозӣ бо Хетафе, имкониятҳои Барселона, проблемаи Месси, умуман дар бораи ҳамаи чиз гап мезанем. Сарпарасти видеои мо компания 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осташ эътимоднокис. Бозии ояндаи Барса бо Эйбар мегузарад, дастае ки аз ҳамлакунӣ наметарсад ва бозии хуб нишон медиҳад. Барои ҳамин бозиҳои дастаи дӯстдоштаатонро бо 1x тамошо кунед ва бо промокоди BARSATG соҳиби 6500 рубл шавед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳайати асосӣ дар ин бозӣ касеро ҳайрон накард. Триои Барса дар ҳоли ҳозир Месси, Фати ва Гризман мебошанд. Дар бозиҳои пеш ду лидери сегона дам гирифта буданд. Ротатсия барои Барса муҳим аст, лекин Месси баъди ҷароҳат дар ҳамаи бозиҳои Ла Лига иштирок кард. 17 бозии 1536 дақиқа капитан Пае ҳам дар саф рост буд. Бе ӯ ҳам Барселона наметавонад. Ба синни соли худ нигоҳ накардан, Месси аз ҳама зиёд ҳаҷми калони корро бар дӯши худ гирифтааст. Дар маркази майдон триои идеалӣ барои Сетиен инҳо мебошанд: Бускетс, Де Йонг ва Артур. Воқеан ҳам бисёр ҳам воиманок. Дар ду тарафи майдон Алба ва Роберто ба ҳуҷум ҳам пайваст мешаванд. Самедо бо сабаби бемории зоб, яъне ангина, дар ин бозӣ иштирок кардан наметавонист. Дар маркази ҳимоя Пике ва Умтити ҳардуяшон сари вақт соз шуданд. Дар акси ҳол Барселона бе ҳимоятгари марказӣ мемонд. Лангле бо сабаби дисквалификатсия ҳаққи бозӣ карданро надошт. Дар хати дарвоза Марк Андре Тер Штеген ба майдон омад, бо ҳамон орзуе ки як бор ба дарвозааш гол сар надиҳад. Футболбозони Барса ба ин бозӣ бо футболкаи Усман Дембеле ба майдон баромаданд. Бисёр хуб аст ки дар даста муҳити дӯстона ҳукмфармо аст. Бо ин жест онҳо нишон доданд ки ба Дембеле бовар доранд ва ӯро дар лаҳзаҳои вазнин дастгирӣ мекунанд. Ба Усмон бисёр аламовар аст, дар чемпионати Европа мумкин бозӣ накунад. Дар чунин ҳолат одам ба депрессия меғалтад. Аз ин хотир мо ҳам ба ӯ саломатӣ ва шифои комил мехоҳем. Дар морди ҳайати асосӣ гуфтем ки қариб идеалӣ аст. Фақат чанд мавқеъ ҳаст ки метавонистанд футболбозони дигар бозӣ кунанд. Ба ҷои Роберто Самеду, ба ҷои Умтити Лангле ва ё дар хати ҳуҷум агар имконият медоштанд иваз мекарданд. оғози бозӣ барои Барса катастрофӣ буд. Ягон кори ба маънӣ дар назди дарвозаи Хетафе анҷом дода натавонистанд. Дар ҳимоя хато болои хато. Агар Хетафе дар ҳайати худ бозингарони бомаҳорат медошт, соҳибони майдон чанд гол сар медоданд. Вақти Барселона ҳам баландӣ кард, як голи Хетаферо ба ҳисоб нагирифтанд, лекин дар ҳақиқат голи нораво буд. Баъди зарбаи кунҷӣ бозингари Хетафе Умтитиро чаппа кард. Аз болои ӯ гузашта тӯбро ба дарвоза равон намуд. Бояд ба худи ӯ корти зар нишон медоданд. Маълум аст ки ӯ барқасд барои Умтити бо китфаш зарба зад, ҳатто ба тӯб ҳам нигоҳам намекард. Довар дар ин ҷо дуруст кард ки голи Хетаферо ба ҳисоб нагирифт. лекин довар ба як хатои роҳ дод. Ба назар намегирифт ки чӣ гуна футболбозони Хетафе майда фол мекарданд. Фоли тактикӣ стили бозии онҳо аст. Намемонанд ки рақиб ягон кор кунад. Сетиен пештар дар ин бора гап зада буд, вақте ки дар дастаҳои дигар кор мекард. Бо тренери Хетафе Барадос конфликт дошт. ҳамон вақт танқид мекард ки Хетафе дағал бозӣ мекунад. Бе тӯб бо корҳои сиёҳ даст зада аз контрҳуҷум ягон гол мезананд. аз ин суханҳо тренери Хетафе сахт хафа будааст ки пеш аз бозӣ бо Сетиен салом накард. баъди бозӣ ҳам мураббии нави Барса қайд кард ки ба амалҳои бозингарони Хетафе чашм мепӯшад. бинед ки онҳо дар ин бозӣ 28 фол карданд, лекин ба футболбозони мо бисёртар корти зар нишон дода шуд. 3 корт ба мо, 2 ба онҳо. Якти онро Фати вақти берун аз рафтан аз майдон гирифт. ӯ яке аз бозингарони ҷабрдида буд. Фақат ӯро мезаданд. вақте ки аз ин шикоят кунад, ба худаш огоҳӣ нишон дод довар. ана ҳамин озодӣ ба футболбозони Хетафе имконият дод ки онҳо Мессиро мезаданд, нисбат ба Фати бераҳм буданд. хулоса бисёр дағал рафтор карданд. агар довар 1-2 нафари онҳоро огоҳ мекард, аз ҳад намегузаронданд.
барса ба прессинг дер мутобиқ шуд, ба ҷаримагоҳи Хетафе умуман роҳ ёфта натавонист. Маҷбур буд ки карусел бозӣ кунад, бисёртар тӯбро контрол карда Варянников. Нигоҳ накарда ба ҳолатҳои хавфнок бештар бозӣ дар нимаи майдони Барселона сипарӣ гардид. Ин статистика аз рӯи пасҳо Умтити ба дарвозабон аст ва як бисёр пас ба қафо. Барои баромадан аз прессинг чанд вариант истифода шуд. Поён фаромадани Бускетс барои интиқол додани тӯб ба ҳамлагарон. Барои Бускетс ҳатто аз охирон бозингар ҳам поён фаромад. Дар ин ҷо бинед ӯ аз Пике ва Умтити ҳам гузашта рафт. Варианти дигар ҳамчун бозингарони майдон истифода бурдани дарвозабон Тер Штеген. Ӯ ҳатто бевосита бо Де Йонг ва Бускетс бозӣ мекард. Дар ин вақт ду тарафи майдон холӣ буд. Ҳама ба пеш рафта бо истифода аз ин роҳҳо танҳо баъди 20 дақиқаи оғози бозӣ Барселона илоҷи прессинги Хетаферо ёфт. Барои адаптатсия ва фаҳмидани ин ки Хетафе чӣ нияту мақсад дорад, Барселона маҷбур шуд дар ин муддат тӯбро ду баробар зиёд ба ҳамдигар пас кунанд. Шояд аз ин хаста шуданд меҳмонон. Тер Штеген як худа 69 пас кард, ки ин дар тамоми таърихи Ла Лига рекорд ҳисоб мешавад. Мушкилии дигар ҷароҳат бардоштани Алба аст, лекин Фирпо ба ҷои ӯ ба майдон баромада беҳтарин бозии худро дар ин мавсим нишон дод. Аммо ин нақшаҳои Сетьенро вайрон кард. Дуюм бозӣ мешавад ки ӯ дар 45 дақиқа як касро маҷбур аст иваз кунад. Ин ҳамеша проблема эҷод мекунад, махсусан бо дастаҳое ки мисли Хетафе пӯшида ҳастанд. Барои шикастани хатти ҳимояи онҳо ба таври максималӣ ва бо ҳадафи муайян бояд тағйирот ворид кард. Лекин ҷароҳати бисёр ба дастаи Барселона ин имкониятро намедиҳад. Алба худое накарда ба муддати зиёд ҷароҳат набор дошта бошад. Эпидемияи ҷароҳат аз ҳама мушкилии ҷиддӣ барои Барселона аст. Аламовар ин ки бозингарон бе ҳичи осеб мебардоранд. Агар баъди бархурд ё дар вақти гирифтани тӯб бошад, дигар гап. Лекин Алба дар ҷои ҳамвор осеб бардошт. Умтити ҳам муддати зиёд дар табобат машғул буд. Суарес ҳам бо ин иллат наметавонад ба дастааш кӯмак кунад. Дембелеро нагӯем ҳам мешавад. Самеду бошад боз сабаби ангинам бозӣ накард. Ин эпидемия бояд бартараф карда шавад. Штаби духтурон чӣ кор мекунанд? Дастгоҳҳои навин дар ҳама дастаҳо ҳаст, аз ҷумла дар Барселона. На танҳо ҳолати ҷисмонӣ бояд дида шавад, ҳолати равонии футболбозон санҷида шуда, ҳатто ба назар бигиранд ки онҳо чӣ гуна нафас мекашанд ва чӣ гуна хоб мераванд. Хулоса тамоми роҳҳоро истифода баранд. Агар Барса ин корҳоро анҷом медиҳад, чаро кӯмак намекунад? Барселона ниҳоят имконияти голзанӣ пайдо кард. Се нафаре ки бо пои чап бозӣ мекунанд, ин голро ба вуҷуд оварданд. Умтити, Месси ва Гризман. Голи идеалӣ гӯем ҳам хато намекунем, махсусан паси Месси. Дар 7 голи охири Барса Месси 6 ассист кард. Худаш гол назанад ҳам ба дигарон кӯмак мекунад. Хурсандиовар аст ки Гризман ин дафъа аз ҳадияи капитан баҳраманд гардид. Аз моҳи декабр Исо Антуан гол намезанад. Дар ин муддат ҳатто Бускетс ба задани гол даст ёфт. Ҳоло ки Барса аз ҳамлагар танқисӣ мекашад, ҳама умед ба Гризман аст. Пеши кораш кушода шуд ба фикрам. Тез хун кунад бояд. Гол ҳам бо стили Барса бо ҳисоби 1-2 ба дарвоза равон карда шуд. Баъди ин дарҳол 2-0. Ҳуҷум аз тарафи рост ба чап кӯчид. Фирпо пас кард, Фати ба тӯб расида натавонист. Шояд махсус чунин кард, то ки Роберто аз мавқеи беҳтар зарба занад. Футболбози универсали аниқ ба нишон гирифт. Базифи дарвоза бо пои чап. Боз ҳама бо чап кор карданд. Тренди нав дар Барселона? Бисёр хуб, аммо ман нафаҳмидам барои чӣ ассист ба номи Фирпо навишта нашуд. Як чиз ки Сетьен дар Барселона барҳам дод, ин бозии онҳо дар дуюм тайм мебошад. Тағйироте ки ба ҳамдигар муқобил аст. Қаблан Барса дар якум тайм баъд бозӣ мекард ва дар дуюм тайм ба худ меомад. Ҳоло баръакс, дар 45 дақиқаи аввал онҳо бозии умедворкунанда нишон медиҳанд. Пешсафиро соҳӣ мегарданд ва баъд дар рафти бозӣ камфаъол мешаванд. Якчиро бояд аз хотир набаровард ки ҳисоби 2-0 барои Барса бад аст. Дастаро нобуд мекунанд. Бо ин фарқ онҳо чанд дафъа шата хӯрданд. Дар чунин ҳолатҳо бепарво мешаванд. Имкониятҳои худро истифода намебаранд. Ба Месси умед баста интизор мешавад ки ӯ ягон кор кунад. Лекин Месси ҳам вақтҳои охир зери фишор қарор дорад. Дар 4 бозии охир гол зада наметавонад. Намешавад ки футболбозон худашон аз бозӣ лаззат баранд, мустақил бошанд. Ба худ гӯянд ки биёед 5 гол мезанем. Он вақт Месси ҳам аз онҳо илҳом мегирад ва он дар камнов мисли пештараф футбол не шоу тамошо мекардем. Дар дуюм тайм Барселона бозиро контрол карда ба худ бовар дошт ки вақту соаташ расид, боз гол мезананд. Гол худаш ба суроғи онҳо мемеояд.
дар ҳақиқат гол онҳоро ёфт, аммо дарвозаашонро. мо гуфта будем ки Хетафе версияи нави Атлетико аст. Голи онҳо ба якдигар хело монанд аст. Дар хотиратон аст он бозӣ бо дастаи шаҳри Мадрид. Партов аз тарафи рости майдон ба мавқеи Пике ки натавонист ба тӯб бирасад, Анхел ба ҳузур тӯбро қабул карда бо стили Суарес ба дарвоза равон кард. Ана ҳамин ҳамлагарро Барселона мехоҳад харидорӣ кунад. Агар ба онҳо иҷоза диҳанд, номзади Анхел акнун баъди ин гол дар рӯйхати якум аст ва ҳам чанд миллион нархи ӯ қиматтар мешавад баъди чунин голи зебо. Аламовараш он аст ки Тер Штеген боз гол сар дод. Ҳар қадаре меҳнат кунад кам аст. Дар ҳар бозӣ ба дарвозаи ӯ гол мезананд, лекин ӯро айбдор карда намешавад. Баръакс, Тер Штеген қаҳрамон аст. Барселона ба ӯ бояд раҳмат гӯяд. Сейфҳои ӯ ба асист ва ё мӯъҷизаи нишон додани Месси баробар мебошад. Хетафе ба задани голи дуюм хело наздик буд, лекин Тер Штеген худро сипар кард. Мухолифати сахт нишон дод, то дар ҳамин бозӣ Барселона аз 3 хол маҳрум нагардад. Дар ум агар бигирем, ҳимоятгарон ҳам мисли пештара бад бозӣ накарданд. Умтити исбот кард ки футболро пазмон шудааст. Аз нимҳимоятгарон ба ман бозии Артур писанд омад. Боҳои баланд нагирифта бошад ҳам дар маркази майдон фигураи асосӣ буд. Фақат бояд ҳолати ҷисмониро дар давоми 90 дақиқа яхел нигоҳ дошт. Бечораи Фати аз дасти бозингарони Хетафе ба дод омад. Чанд қайқ хостанд, шаташаб карданд, лекин бозингари ҷавон характер нишон дод. Баъд дағали онҳо тоқат кард ва бо асисти худ посух дод. Дар охир баҳои ҳамаи футболбозонро пешкаши шумо мекунем. Ки беҳтар буд, худатон интихоб кунед. Мо бошад аз ин бозӣ натиҷагирӣ мекунем. Мухлисони Барселона зери роҳбарии Ситен як хоҳиш доранд, даста бозӣ барқарор, яъне стабилӣ нишон диҳад. Дар ин бозӣ ҳам инро надидем, лекин ҳе мардум, ин Хетафе аст. Бозингаронаш омода ҳастанд ки худро қурбонӣ кунанд. Як бор ба ҷадвал нигоҳ кунем, онҳо дар ҷои чандум ҳастанд. Фақат ин сол не, солҳои пеш ҳам Хетафе барои зиноҳои боло талош мекунад. Ҳоло Атлетико, Севилья ва як қатор дастаҳои бузург дар пушти онҳо ҳастанд. Хетафе барои натиҷа бозӣ мекунад, лекин Барселона бигзор бо чунин бозӣ бошад соҳиби 3 имтиёз шуд. Ин муҳим аст. Акнун як ҳафта истироҳат баъд бозӣ бо дастаи Эйбар. Ҳамчунин Лигаи Чемпионҳо дар пеш аст. Дӯстон, ба ҳамин тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса Тиҷиро дастгирӣ кунед. Дар бораи конкурс гуфтаниям ки имрӯз соати 8:00 ба вақти Москва конкурс мегузарад. Ҳамун конкурсе ки 2 рӯз пеш дар видео гуфта будем. Тайёр шавед. Хайр.